салому дуруд дӯстонам. имрӯз хостам баҳратон қиссаи ду зеро нақл кунам. қиссаи ибратнок аст. пеш аз оғоз гардидани қисса аз шумо хоҳиш мекунам ки ба канали мо обуна шавед. рӯзе дузде дар маҷлиси пурталотум халтаи тангоҳои марди ғофилеро дуздид. вақте ки ба хона расид, халтаро боз кард ва дид ки дар болои тангаҳо коғазе аст. коғазро кушод ва бар он навишта шуда буд: худоё, бо баракати ин дуо тангаҳои маро ҳифз намо. дузд андаке андеша кард. сипас халтаи тангаҳои дуздидаро ба соҳибаш баргардонид. дӯстони дузд ӯро маълумат ва сарзаниш карданд ки чаро ин ҳама пулро аз даст дод. дузд гуфт: соҳиби он пулҳо бовар дошт ки ин дуо сарвати ӯро нигаҳбон аст ва аз тариқи ин дуо бар худо эътиқод намудааст. ман дузди бойгарӣ будам, на дузди имони ӯ. агар халтаи ӯро пас намедодам, боварияш бар худо ва ба дуо суст мешуд. он гоҳ ман дузди имони ӯ ҳам будам ва ин амал дур аз инсоф аст. дӯстонам, аз шумо хоҳиш мекунам ки фикру ақидаи худро аз маънои қисса дар комментарӣ бинависед. мехоҳам фаҳмам ки чӣ гуна мефаҳмад маънои ин қиссаро. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.